На пойга. Пӯй додан. Арча эҳтирома. Э Саман дайрока. Саман дайрока. Эҳтиром омадӣ, на? Саман Хизир. Эҳтиром ина. Ина ишқ. Ширкаду. Саман Хизир. Анами се аз пеши ма бия тамом. Равон барои ҷои якум. Якта қолин буд. Дар ҷои якум асп бо номи Эҳтиром, аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, аспи акай Ҷурабек. Дар ҷои дуюм асп бо номи Золотой, инам бошад аспи ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, аспи акай Ҷурабек. Дар ҷои сеюм аспи анами соҳиби маърака, аспи акай Аловуддин, асп бо номи Дубай. Дубай ҳам буз мекашад, ҳам пойгада мебиёд. Ажносошона тием. Найвар ки сиёнкаш. Барои якум якта қолин, барои ҷои дуюм 100 сомон, барои ҷои сеюм якта набор. Қанд тазан акай Аловуддин, ҷои сеюма гирифтӣ. Лекин бузда якум рафтест. Эмомалӣ дем омадӣ, молодец. Я дамбине буза сар мекунем. Табрик мекунем ҳоҷи. Якума дем ин аст, Қизил наомад, Қизилам Асп бо номи мекардем. Парчам.